ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бо фароғат дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 моҳ шуди яка реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд, ба Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. дӯстони азиз, ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳакӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред? ҳар ҳафта ҳаста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, ҳама каса хуш омадед ба YouTube канали мо Арзон ТЖ. ғарибо чӣ ҳол доред дига дар яъне ки барфида, дар зимистони барфӣ чӣ ҳол доред? дӯстони азиз, якчанд намуди хонаҳои фурӯши реклама кардагем, иншоалло ки арзон ҳастанд. якумин эълони квартираи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Гипразен, Борбад 93, яъне ки дар ноҳияи Сино қарор дорад. якхонага квартира, яъне ки дӯстони азиз, сокони этаж мебошад, 33 квадратиш мебошад, 150 000 сомонӣ. нарх бо ҳастад 38 квадрати метр, 170 000 сомонӣ. бордорони азиз, кадоме ки квартирахар бошад, сокони этаж, яъне ки дар такхона ҳастад, ремонтҳои хуб скоро иншоалло ки барои зиндаги кардан гуфтагия ки моҳи январда стройкаша буд мекунад бордоро. марҳамат, дар ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, 4 микрорайон муфтагиай. духонага квартира дар 6 этаж мебошад ва масоҳати хона гуфтагия ки 58 квадратни метрай. дӯстони азиз, ана дом гуфтагия ки лифт ҳам дорад, кухни, ҳоҷатхона, бания, ҳама чӣ дорад барои зиндаги кардан тайёра гуфтагиай. нарша 285 000 сомонӣ мегӯяд. боз гуфтагия ки муомила ҳам дорад камтарак. дӯстони азиз, марҳамат, нарша 285 мегӯяд. рақами мобарки томос ватсапам дорад, тариқи ватсап муроҷиат намоед. дар комментария менависад ки акай Насимдида чӯварта канали димгита Арзон ТЖ мондагӣ ки хонаҳои арзон яъне ки пешкаш намекунед. ҳамин навора шерона тамошо кунед, маъқул ки нашид, лайка назанед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кушониён. духонага квартира дар 6 этаж мебошад, яъне ки дом худаш дӯстони азиз 6 этажай. масоҳати хона 45 квадратни метрай, дом лифт надорад. обу свет мушкилӣ нест, нархи 240 000 сомонӣ. ина марҳамат шероинар, квартираи арзон дар шаҳри Бохтар бо нархи 240 000 сомонӣ. марҳамат, муроҷиат кунед. ғарибо успед кунед ки хонаи арзонро аз даст метиҳем. хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. ана кӯчаҷа аниқ қидагӣ нест. касоне ки маъқулшон шуда бошад, ҳатман занг бизанед. дар хона мебошад, масоҳати хонаш 6 сотиқ замина. дӯстони азиз, нархи хонара 165 000 сомонӣ мегӯяд. дастсарошни фурӯши шербачо апашко ва акаҷонои азиз, ихели нарха дигар намеёбем. и ака гуфтагия ки сарошни фурӯши 165 000 сомонӣ. хона ремонтҳои беҳтарин. ҳозир 160-65, яъне ки аз ноҳияи Рудакӣ фақат замин метиҳам. ҳаракат кунед шероинар, муроҷиат кунед. рақами барои томос 919
34 0007 қадим метавонед дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, 5 июли моҳ хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Султонобод, деҳаи Гулов гуфтаги бордоро. 4 дар хона мебошад, кухни, баня, ошхона ҳам дорад ва масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай. Нархи хонара 290 000 сомонӣ мега бордоро. марҳамат, хонара бо диққат тамошо кунед. Свечам каштагӣ ҳаста, ремонтҳои хуб, дастрош мефурӯшад 290 000 сомонӣ. боз муомила ҳам дорад. рақамҳо барои тамос бромадан 900 40 90 96 номери ватсап дорад. тариқи ватсап муроҷиат кунед. шербачо ва апашко ҳатман подписатсия кунед. аз куҷое ки хона дар кортон бошад дар комментария бинависед, ҳаракат мекунем ба шумо кофта ёфта пешниҳод мекунем. обязательно подписатсия кунед, интизор шавед, ҳаракат мекунем, хонаҳои гуфтагидан ба навор мегирем. 6 июли моҳ дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастак, қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, ҷамоати Худоё Раҷабов ва деҳаи Навдеҳ гуфтаги бордоро. 5 дар хона мебошад, гирди атрофи хона маҳкам кардагӣ забор дорад ва дароза часпондагӣ ҳастак. масоҳати заминаш 30 сотиқ заминай. нархи хонара 230 000 сомонӣ мегӯяд дар ноҳияи Восеъ, ҷамоати Худоё Раҷабов. 5 дар хона 30 сотиқ замини широинар. нархи 230 38 28 71 71 қадим метавонед дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, мехоҳед ки фурӯшенша, марҳамат, дар ватсаи мо роҳ кунед, реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. рақамҳои ватсаи мо 911 32 43 ва 44. дами ватсап қади сурат гирифта маълумотро роҳ кунед. иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. раҳмати калом барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастак, ки қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар Калхозобод, ҷамоати Фрунзе, деҳаи Қараббурё гуфтаги. дӯстони азиз, оби суед мушкилӣ надорад, ҳам хеле қайд кардагар соҳиби хона, хона яъне ки барои зиндагӣ кардан тайёрай. нархаш 100 000 сомонӣ мегӯяд, дастароши фурӯшиай, боз камтарака муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона 901 22 66 01 қади метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастак, ки қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Рӯдакӣ, деҳаи Шаршар гуфтаги бордоро. 6 дар хона мебошад ва 10 сотиқ заминай. оби сфед мушкилӣ надорад, чолёби ангур дорад. хона ремонтҳои беҳтарин. нархи хонара 315 000 сомонӣ мегӯяд, боз муомила ҳам дорад. мо барои хонаҳо ҳам қадар маълумот додем. дасти маълумоташа метавонед аз худи себошон дастрас намоед. 552 22 81 13 қади метавонед дастрас намоед. дӯстони азиз, боқӣ сарабаланду хонаобӣ бошед, дастгири шумо пешамаз. хайр, то видеои оянда. худованди меҳрубон нигаҳбондон бошад. Ay,